ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умед дорам ки ҳар яки шумо хуб ҳастед. Дӯстони азиз, бисёр мепурсидем ки мо да паплин адрес гӯен, ягон намуд паплино гирем гуфта. Бисёр дар наборҳо мепурсен. Марҳамат, ман шумо да ҳози як суроғара тавсия метиём. Ин набор аз бозори Корбон, тарафи Пажарка, нолевой дарвоза. Илтимосан амин адресама дар амин навор мегум. Дар WhatsApp напурсед алоҳида. Фақат дар анамин навор ҳаст адресаш. Тарафи Пажарка, нолевой дарвоза, якм ряди широке ки дар омадед, якм гардиш мешава. Магазини рақами 102. Ино навай, дуконои наван. Ина марҳамат, бисёр интихоби зиёд дорам паплинора. Ям чизе ки дар корай, метавонед ки омада аз аминҷа харидорӣ кунед. Ҳама намуд нархҳо ҳастай. Диден? Ҳама намуд паплин ҳаст. Хулас, метавонед бо хитон омада аз наздик бинен. Кати хичон гапзанон кунед. 102 дукон.